ассалому алайкум тамошобинони азиз. Агар хато накунам имрӯз охирон рӯзи мо мешавад дар Тоҷикистон. Бо намедонам. Мо қалаи Ҳисор омадем. Ресторани қалаи Ҳисор омадем. Шаршара. Вале ҳама ҷоша видео када. Ҳеч надоштия? Не, дорам, я не яхну, Ҳа, биё тамошо кунем хай аввал. Мега охранашкия тамошо кунем хай ҷора. ҳами ду-се рӯзи дига гуфта ки таксичӣ ки гармӣ мекунад шаҳр омадан монда. Акай Мамадло гуфт ки ми 3 рӯзи дига гармӣ мекунад ба барф меборида. ин иҷода мумкин бошад ромада рафт гашта? зиққаи мо мебурая ин. О, вообще красота. Машалло. Чӣ хеле зебо. Ина. Куҷода адиракай. Ина исш. Беҳад хушрӯ. Машалло кадиян, машалло. Машалло. Гуфта шеър мехонем акиҷода. Россия -20 градус, Тоҷикистон +20 градус. Ина. Подписчикҳо тамошо кунен, роҳат кунен. манзараҳои зебои Тоҷикистони азизи меҳрубонмон. Ба худо бовар кунен, биҳишт. Бовар кунен да. худоро ҳазорон бор шукр ки ай Тоҷикистон хона гирифтам. кай ки биём дига кӯдакома мебиёрам, нем хеле ҷоҳо мебиёрам. ина рӯз видео кардам. бафтум то ҷон дорам, гуфтам кор мекунам, кадам нерсе то ҷон дори намоз бихон. албатта намоз дар якум ҷо ҳай. бе намоз чӣ хема? агар я намоз ма нахонам, ҳам қахадам худ маша мебинам ки намоз ҳама вақт, намоз Қуръон дар ҳаёти ма якум ҷо. вай машалло. ира бинем. чӣ красота. тамошобино дар омадгоҳ шудем. чӣ хеле хушрӯ. вай машалло. вообще машалло, ҳай машалло. аҷоибот. чӣ хеле ба тамоми санъат шурӯъ кардиам шуд. ҳама ҷо сабза дар зимистон. ай машалло. так ҷо мешине? ягон ҷо бишине. мешко чизе дошта будем. апа хӯраи азизи меҳрубони ман, муваффақият дар дасти шумо ҳай. сабру тоқата пеша кунен. 1% дар дасти ман бошад, 99% дигааш дар дасти шумо ҳай. ҳар чӣ қадаре ки шумо ҳаракат мекунен, кор мекунен, ҳамо қадар пешравӣ мекунен. ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем саросима нашавем. сразу заказ накунен. то кора ёд нагирен, то нозукиҳои кора ёд нагирен, кор накунен. сабр кунен, пурсен ай наставнико, ай директоро, ай ҳамо группҳое ки ҳастен. 24 соат группҳои мо ҳуяй. коракҳои хонатона кунен, шавҳаротона ҳурмат кунен, кӯдакакотона бигем шикамошона сер кунен, хошон кунен. дар як рӯз шумо агар 2 соат 3 соат вақтона ҷудо кунен, дар команда ва дар группҳо кор кунен, биген муваффақият худаш пеш омадан мегира. вақте ки шумо ҳамаша по плану мекунед, бинависен. саҳар мехезен, блокнота мегирен, бинависен. ирӯз чӣ авқот кадан дар кор, ирӯз кӯдака чӣ хӯрондан дар кор, барои шавҳарам кадом авқота кунам, хонара куҷоша тоза кадан дар кор, ҳамаша бинависен. соати коритона ҷудо кунен. худованд барои ман 24 соат додай, барои шуморам 24 соат додай. чӣ ба ма тонистам пешравӣ када, шумо не истифода барен. соатҳои ман зиёд нестай. соатҳои манам ранги соатҳои шумо ҳай. як ҷо мерен айсато бега кор мекунен барои 1000 сомон 2000 сомон. дар инҷа шумо
ай сар то абета кор кунен 2 баробар зиёд маош мегирен. бовар кунен ҳами компания дар ҳақиқат барои занҳои хонашина шанса айдаст натием. конференсияҳора маҷлисҳора ҷамъомадора шумо тамоман бигем ки прогул накунен. дар куҷое ки конференсия мешавад ҳатман равен иштирок кунен. шумо дар конференсияҳо равен иштирок кунен. уҷо да бигем ки миллион бигем ҳазор одамои пешрафтаанд. 2-3 бор шумо конференсия равен, чоруму шумо миллионер мешен, чоруму шумо муваффақтарин инсон мешен. дар ҳамин маҷлисое ки мо дар ҳамин шаҳри душанбе чанд бор гуфтем дар тараф хонаи бохтар духтаро ҷамъ мешем, якасароида ҷамъ мешем, хонаи зайнаб садовода ҷамъ шидем. беҳад духтарако сустен. биёен ҳамроҳи мо дар сари як миз бишинем. мо ай шумо як калима ёд мегирем, шумо ай мо як калима ёд мегирем. ҳама каса якҷоя пешравӣ мекунем. хутуна дур накашен. маҷлисҳои корида ҳама вақт якум шавен ки билети ҳам конференсияра гирем, якум шавен ки шумо биён пешаки ай ҳама да ҳамуҷа ҳозир шавен. ана баъд ай шумо командатон мотиватсия мегирем, мебине ки шумо чӣ хел кор мекунед наставникҳо ва ёрам кӯшиш карда ранги шумо кор мекунанд. баъд команда мустаҳкам мешавад. команда сразу пешравиам дар кор нест. аввал кора омӯзен, командара оҳиста оҳиста мустаҳкам кунен, баъд соҳиби маошҳои калон мешавем. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية انا ببعد عنك برجع مشتاق لعينيك ضمني خليك ويايا دوبني ودوب في هوايا تعال نعيش اجمل ايام якум мастова, Agar салат, böyle boş ya, сезар, дуюм шашлик. لك إني بحبك الحب شوية عليك لو ثانية أنا ببعد عنك برجع مشتاق тамошобинои хайр Тоҷикистон, терминали як аэропорти Душанбе. одам мешава бисёра соат 10 шавад. тамошобино вочия соат 5:30 саҳар. Тамошобина соҳб саломат омадам, расидам. Ана камтар хоб кардам, омадам магазин. Майда чайда гирифтам истифода. Ҳамаи яйман. Имрӯз авқоти мо оши брида, салат. Ассалому алейкум, подписчикои азизи меҳрубони ма, тамошобинони гиромин. Имрӯз мо да кукурузни ош рецепти дар канали ма ҳастай. хоҳишмандо видеои пештарро тамошо кунед. ҳамаша ба тамоми нозикиёш нишон додагим. агар бо хоҳиши дидан дошта боше бинависе, як бори дига мувофиқӣ талаб мекунам. ассалому алейкум, тамошобинони азиз. мо ай Тоҷикистон омадем бо дар фикри зиндагӣ. хулоса лампочкаҳои хона беҳад хиранд, не хушрӯанд, беҳад хушрӯанд. люстроҳо, лампочкаҳои чини, медонен чӣ хеле ай борики ки майдичи
бисёриш надошт, пурам кардам, всё равно рӯшан нашид. Люстраёро аяк лав алишка дестам. Рости дар хонаи ториктарак дили ма танг мешавад. Комнатаи бачаҳо ма ку ҳамун рӯз сразу алиш карда будам. ҳозир омадам ки калидор ма алиш кунам. Комнатаи хидмат зал ма кай ки мебелош овардам часпондам, баъд зал ма алиш мекунам. Инам хали гирифтаистам, ҳамиё рӯшани ба дилам. Аисын вообще ба дилам нест. тамошобино кӯдакома чӣ овардам имрӯз? Пеши континентшон овардам. Фатима! Фатима! Эй духтарҷон! Биё! Ой, ман мемурда бошам. Биё дар пеши ёлка бес. Давайте сюда смотрите. Ассалому алейкум тамошобинони азиз, ҳаматонда субҳ бахайр. Имрӯз мо дар рӯзи якшанбе кӯдако хонада. Саҳар кати рафтам харид кардам, омадам баъди бомдод торикча буд. Хулоса тамошобинони нами домое ки гирд ба гирдан, нами доми моям ҳам халияй, а гирди дом ҳамаш шутка кати маҳкамай, плашадкамонам калити домофон кати медроӣ. Мошини бегона дар саҳнаи доми мо нест. Имрӯз вай кадян ана дардаромо наистагӣ будан чанд рӯз пеш ки вай мекунан ёлкара рӯзи якшанбе соз мекунан. Имрӯз ёлкамона соз кадистия наҷа медонам маълум ҳаст нест. Ина
нам ёлкара соска дестян. Крыльян, часпон дестян, мумкин ишаваиш кунан. Гирёнаш кунан. Нам хали ҳоли иншоалло хонаам арумтур мекунам. Яду планакои дига дорам, ҳавайёро ҳам буд кунам. Арумтур мекунам. Аиджа, наша красавица Фотима проснулась и читает книгу, а? Книгу читаешь? Динозавр. Это динозавр? Это такой динозавр? Вот цвет красиво чисти. Лицо. Ты моя красавица. Духтарим ҳавхи китоб хондеста. Молодеса. Это машинка. И Правильно. абуз. Абуз, правильно. И Молодец. Апам қатиш мехона ёд гирифта. Буич. И ты. Молодец, молодец. Инаи тамошобино хай зал макам тарак шумо давзё кунам. Инаиҷа хулоса инами саршави зал то ипараша холия дидено даиҷа телевизори калони соҳиби хона буд бурда. Соҳиби хона гуфти худа. Хак хонаро мо гирифтем дар момент мо соҳиби хона. И телевизори комнатаи хидма даиҷа мондемша. Иҷада иншоалло телевизори 1 метра мегирам. Иҷада мебел заказ кардагим баъди соли нав тайёр мешуда. Жад мекунем ака. Инаи чизе ки мондагай и комплекти дивану шифонери ма да барои комнатаи ма ҳай. Ина ми заказ кардам да вай ма шифонер ма заказ кардам ина ми. Ҳама мебели қимат дами момент ҳами мебели фасонка чизини хушрӯ ҳами будай. Дарои хонаорам ҳамаш ҳамияй комплект мешавад, зур мешавад. Ира баъд иншоалло деволда мечаспонем. Авзирашта ҳамихе. Это правильно. Цветок. Цветок. Это что? Что это? Она сказала руку. Мамимута бузюк, это хаки духтарака. Съездим. Молодец. О. Муҳаммад Мустафоро ай мактаб рост рибалка оварде. Дар зимистони қаҳратон. Их дуям, хали мекапан. Не надо так, Мустафо. Это читисто. Медуза. Да. Все равно. Быстро. Куда вцепился? Он не хочет, чтобы я его ловил. А тебя точно. Мухаммад честно ловит. Я честно играю. О, молодец. Как же тоже считается? Я понял. Все, А теперь честно. Она крутилась, потом зацепилась.